Хай, ку гап занед, Зулихои азизи, дили мардума чӣ хеле ёфти якта? Дили мардума чӣ хеле ёфтум? Ами мактаби бузурги Манижаи Давлата хондам. Не, не, хай, мо як тараф, ами худакта мегум, айни ҳола гап зан. Ана ами дили одаморо чӣ хел товшо нарафтай? Дили одаморо товшо нарафтуму дили амихта то ҳозира товшо Азихта чӣ хеле товша нарафт? Ина омадам, ина шиштам, ина бо худам гуфтам, авқотам биёрен, хӯрдам. Инам хел ман одами оддием, хеле тайёрӣ бибине ку баъд намеомам, хел од як агар ки инами На дастархони камбағалии мо. Не, дастархони беҳад хушрӯ, хӯрокҳои беҳад бамаза, дасти шумо дард накунад, боршу, самбуса бисёр бамаза. Дили мардум.